ассалому алайкум дӯстони азиз, субҳ хайр. Боз ҳам як аксияи дигар дар бозори Корвон. ҳозир ман шумода пурра нишон метавонам якта ба якта чанд смешидагиаи либосо қарор дорад тарафи тилло бозор байни 10 11 дарвоза. ана марҳамат бинен, анамин даромадгоҳ ворид мегарден ва ҳозир мебинем ки чӣ аксия доранд. духтарако дар рафти навор бо пурратар ман мефаҳмонам ки аксияҳо чанд смешидагиаи чӣ хелай ворид ки гаштен. духтаракои азиз, иҷада ҳаст анамин намуд либосако. ҳамаи ҳаминоро арзон кардагиянд. тамошобино якта ба якта тамошо кунен. боварӣ дорам ки маъқултон мешавад. бинен духтаро ҳама борои туркия ҳамаи борора арзона. вана ё чанди духтарако шабкора бинен 20 сомон. кадомеша ки мегирен кушодагиш аста ягонташа нишонтие мана шапкачаҳои хушрӯ мана ҳамаи ҳамино 20 сомонӣ бори туркия. кадомеша ки мегирен духтаро вай иёра бинен бо чӣ хеш. духтаракои азиз, дар ҷа бошам шуморо мехоҳам як хоҳара катишинос кунам. бовар кунед ин духтарак як намуд шириниёе мепаза ки беҳамто. ҳамин қадар мазош ба мазай мо аллакай чанд бор шид аз ин хоҳар заказ мекунем. имрӯзам хона меҳмон меомад, барои авай дар рав ҳамин хоҳарак да занг задем. бинен ба мо як тор тайёр кардану анам хеле ширинӣ тайёр карда равон кардан. доставкашонам хеле зудай, маҳсули коршон беҳтаринай, ба мазай. духтаро баъд як намуд фантазиёе дорад. духтарак ҳама намуд шириниёро мепаза бо таъми хонагӣ беҳад ба мазай. марҳамат шумоям метавонем заказ кунед. ман рақамошонам мемонам дар рӯи экран. мисол туй маърака дошта бошед ё ягон ҷо меҳмонӣ рафтеста бошед духтаро ба ҳазур анами хоҳарак да нависен шумо да анам хел тайёр карда доставка мекунам. мана бинен чӣ хел торти ба мазза кардагиай, хеле зебо. мана ин шириниш. хулоса духтарако нархи арзонай. рақамошон ҳаст дар рӯи экран. марҳамат нависенша бо пурра чизе ки доран менюшона шумо да мепартоянд. бинен интихоб кунену заказ кунен. 20 сомон мана бантикчои фасон. чизе ки мебинен ҳаминҷа 20 сомон шидагиай. мана ҳамаш турки духтарако. донаш 60 сомон буд ира, ҳозир 20 сомон кардагиян. тоза вай турки ҳам духтарона ҳастай, ҳам бачагона. обуфотон чанд иштаги? ира бинен охи духтарако. чӣ фасон ҳамаи рангош будай. нархи инам 20 сомон. доставка доран. рақамошона ма дар рӯи экран мемонам. касе доставка дар корай нависен духтарако. иҷада ҳам шабҳои зимистона ҳаст, ҳам баҳорӣ. асени висени мана бинен ҳамаш хушрӯча. диден духтарако 20 сомон. марҳамат каседа дар корай нависен. ира бинен хеч хушрӯан. ҳам ғавсако ҳаст, ҳам инаи моделша бо бинен чӣ хушрӯай. ҳамашон фасонанд духтаро. качествошон беҳтарин качествае. иҷада ҳозир бо то охири наворма тамошо кунен бо чӣ аксия шидагиай ман нишонтон метиҳам. духтаро и обуфора бинен брендови обуфо. ино 200 сомон буданд туркия. ҳозир 100 сомон шидагиай. марҳамат чандта моделай ҳам духтарона ҳастай, ҳам писарона ҳастай. мана бинен размеро ҳамаш ҳастай. доставка доран. тамошобино каседа ки доставка дар корай марҳамат нависеншона доставка ҳастай. бо иша бинен духтаро чӣ хушрӯай. мана 100 сомон. хеле нархи ягон ҷода нестай. качестваи и обуфа бинен охе. размеро ҳамаш ҳаст. тамошобино ҳозир метавонен омада аз ҳамино аз наздик дида харидорӣ кунен. хоҳен доставкатон мекунанд. мана бинен ҳамашон ҳозирашда размер доранд духтарако. дер накарда биёен ҳай пеш бинед ё ки дархост кунен шумо да доставка кунанд. баъд бо иҷа тройкаҳоро арзон кардана турки ҳамаш духтаро бинен чӣ хел хушрӯ. тамошобино ира бинен тройкаи фасони турецки 280 сомона 150 сомон шидагиай. мана качествашда гап нест. беҳтарин качества трёхниткаи материалыш. мана плашовочный безрукавка бодора. диден духтаро тройка 150 сомон шидагиай.
беҳад арзон шудаги духтаро дер накунен. баъд яна джинсакшона бинен қа хушрӯвай тройка. Ино чанд сомон? Тройка ино 250 кадем 400 сомон. Ина 400 сомона. Тройка 250 сомон шуд. Качестваш духтаро супер. Размерои калонакай бинен. И размерора и нарх ягон ҷода намеёбен духтаро. Мана ина и моделиш. Иҷода чанд модел ая? Единорошка. Кӯдакако да маҳқул мешава. Мана диден костюмчаша бинед, иша бинен. Тройкаи фасон. Ана баъд инчунин анахе шубкачо ҳастай 200 сомон шудагиай. Диден чиқе шубкачои хушрӯ. То 9 солара аз и шуба ҳастай. Ҳамқа мягкии фасонаи духтаро бори турецки. И пеш чанд сом буд? 450. духтаро 450 сомона шубача ҳозир 200 сомон шудагиай. Марҳамат, то 9 солар размер ҳаст. биёен бояд пеш худтон бинен, бовари дору махултон мешава. духтаро шапкачоошон да гап нест бинен. ҳамаш хушрӯвай. ҳамқа моделакои фасон бировардестиян ногуфтанӣ. ёре чанди карден? 150 сомони и тройкора бинен духтаро. мана диден чихе хушрӯ качестваш ҳам духтарона ҳаст, ҳам писарона. ина 250 сомона 150 сомон шудагиай. метавонен дархост кунен, метавонен омадаи пеш хутон бинен. беҳтарин ҳамаш супер качестваяй. хеле качествара и нарх да ягон ҷо намеёбен духтаро. инчунин намихе худичои фасона 50 сомонӣ кардагиан. размерои калонан. мана ҳам духтарӣ ҳастай, ҳам писарона. мана бинен чихе хушрӯван. бинен чанд таранга. инамино ҳамаш худичаян. материалошон трёхнитка. мана то 11-12 солара шумо иҷада размер меёбен. ира бинен охи духтаро ҳам капюшондор ҳастай, ҳам бекапюшон. мана иҷада бо бачагиш ҳаст. футболкашам ҳаст. чизе ки мегирен тоза бори турецкиян. нархшон боло ҳамаш 50 сомонӣ. а қисми поён боша иҷада двойкаву тройкао ҳастан. ино 100 сомонан. леки агар дута гирен бо арзон меша. ина ира бинен тройкаи туркӣ. бори туркиро хитон медонед ки чихе сифати нағз доранд. качествои беҳтарин доранд. и хели нарх дар ягон ҷо нест. тамошобино марамад иша бинен охи қахшрӯвай. дута гирен бо арзон мешава. тамошобино мана брукакошонам ҳаст. брукои ҷинс чанд соман? ана брукои ҷинс бошад 50 сомон. тамошобино мана ира бинен. ина 50 сомон брукако. беҳтарин нархҳо. як бор дигар такрор мекунем. ин нуқтаи савдо қарор дорад дар бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, байни 10-у 11 дарвоза. инҷа лесница мешава. бинен борид ки гаштен. рақами чанде? 19-ум 18-ум нуқтаи савдо таги лесница мешава духтаро. мана ана ба тройкаҳои фасон. иё чандиян? Ино 150. Агар дута бигирен 130. духтаро тройкаи хушрӯ аллакай баҳорона 150 сомонай. дута гирен 130 сомонӣ метиян. ино пеш нархшон чанд буд? 250 сомона турецки тройкаҳо. диден хулоса чӣ хеле гуфта будам. ин нуқтаи савдо бояд либосои кӯдаконара ҷамъбаст куна. аллакай дигар чӣ меша иҷада барои ҳавай ҳамаи ҳаминора арзон карда пешниҳод кардагиан. духтарако дер накунен. мана иша бинен бо чиққа тройкаи хушрӯ доранд. иша бинен духтаро ҳамаи ҳаминоа ми нарх 150 сомон. инам чизе мегирен 150 сомон. бо дута бигирен арзон мешава. ана баъд бо ҳаст иҷада 100 сомона. диден ина и модело бошад тройкаи 100 сомон. то 2 солара размер ҳастай тройка.